Ассалому алейкум ба кулли мардуми тоҷик, ассалому алейкум ба халқи ғариб. Бародаро ҳами сурате ки дар болои экран мебинед, ҳами бародар гум шуда. Номаш Нурбоев Баҳром. Соли таваллудаш 1987, 10 апрел. Худаш ай Тоҷикистон ай Кабардиянский район. Ин бародар ай соли 2014 гум шуда, то ҳозир дарак надорад. Последний раз хона занг зада 2016. илтимос касе мешиносашаве ки медонад дар ҷое дар номерои болои экран муроҷиат кунед. ҳами видеоро вайбер, ватсап, имо падилиса кунед ки дигаро бинанд. касе аз дасташ ҳичи намеояд, дар ҳаққи ҳамин бародар дуогӯ бошед ки соқу саломат баргардад. илоҳим худованди бузург тамоми халқи мусофирро дар паноҳи худаш нигаҳбон бошад. ба сари баланд, ба қиссаи пур, ба ватана баргарданд.